салом алейкум рахматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари азиз, маззи френк бисёртон суроғ мекардем. маззи френк бисёр количество бисёр омадагиай барои муҳлати ҳамхобагиро дароз кардан, яъне ки ба дигар бародарро медодем 400 рубли оптои, ба бародари штучни медодем 700 рубли, ҳамада 400 рубл, 1 та мегири, 10 та мегири 400 рубл. барои муҳлати ҳамхобагиро зиёд кардан маззи френк. бо ҳастай эпидемияи паса барои шахсои безан ба зандор, барои зандораш ҳастай ҳардаш 500 рубли. 500 рубл шахсони зандор, шахсони безан барои простатит ва бақувват кардани узви мардонагӣ ва зиёд кардани фоизи мардонагӣ. ҳастай бародари азиз самиюан барои фарбеҳ кардан 3 пачкаш то 3 пачкаша як курс мешава 8 то 10 кг вес мета. як пачкаш нархи оптове ки дигаро дам медодем 400 рубл. ҳамаи бародарона 400 рубл як пачкаш. касе мегира алҳамдулиллаҳ ки номеро дар экран ҳаста, метавонед ки занг бизанед. барои буғумдард сустав шахсое ки асабониян, нерви чӣ мекунанд, склероз шудагиян, яъне ки аз хотир парешон шудагиян, ҳастай бо тарзи капсулаш сена меканская. метавонед ки заказ кунед. алҳамдулиллаҳ ҳастай бо ҳастай мумиёс 4 тиминам. барои буғумдар, барои асаб бисёр хуба, бисёр бародаро гирифтан, эффекта шадидан, нав омадагия бори навай 500 рубли бародаро бо тарзи капсулагӣ шай. алҳамдулиллаҳ ки метавонед заказ кунед. хай биен ба магазинмона, бо иншоалло ки мебинем. номеро дар экран ҳастай, дар ватсапш адресомон ҳастай. спреямон бародари азиз рекламада медидем ки барои убрат кардани пашмои зиётӣ аз 3 то 5 минута тоза мекунад. нархиш оптовиш 300 рубл. барои ҳамаи бародаро 300 рублиш кардагием. биен бигирем иншоалло ки дастарс кардан метавонед ай магазинмон микроён певоймай даем. қуръона омадагия бародаро таҷвиддор ранга. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. таҷвиддор ранга. биен бисмиллаҳи раҳмони раҳим нигоҳ кунед. 500 рубли касе ки қуръонхонай иншоалло ки бинависа 500 рубли. адресо дар экран ҳастай. доставка ба тамоми шаҳрҳоро дорем. ба почта ба Москва бошад, ба воситаи курьеримон роиш мекунем. алҳамдулиллаҳ. бо ҳастай қуръонамон бо тарҷумаи тоҷикӣ бародаро 1000 рублш кардагием бародаро. 1000 мефурӯхтемш. ин парда арабиш ҳай, ин парда тарҷумаш, ин парда маъношам мефаҳмед. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. нигоҳ кунем бародаро. чӣ хушрӯ нависага, чӣ чопиш хушрӯай. ина бародаро. алҳамдулиллаҳ ки номеро дар экран ҳастан, метавонед зам занед. доставка ба тамоми шаҳрҳоро дорем. ин так мошинкои нағз омадагием ки ҳаматон медонем бародаро. сами кач истивинишай бардар. гарантӣ дорад. оригинал шай. дракон мегуфтем ку нигоҳ кунем бардаро. насадкош да таша хай зареник чӣ шон кун метам. нигоҳ кунем. тоза шай. гарантия дора. бо фоишай шон мета. инҳо. бо фоишай шон мета. хай бардаро бисёр чизо монда. бо магазин дамиен микроён певоймай дом бистина. яъне ки город балашка да Москваем. яъне ки лави мекарда. метавонед ки иншоалло ки биен. бо бисёр чизо ҳастай дар магазинмон. алҳадай ҳастай. ҳама намуди 4 тимин бо тарзи капсулагиш, бо тарзи яъне ки сиропш ҳастай. метавонед ки заказ кунед. иншоалло ки пеш биен бо бисёр чизо ҳастай. метавонед ки бибинед хитон. номеро барои заказ дар були экран мемонам бародаро. иншоалло ки заказ кунед. доставка ба тамоми шаҳрҳо дорем. так бародаро барои риш ба 15% миноксидин, бад 5% ҳам ҳастай, бад мизароликш ҳам ҳастай бародаро. оригинали тоза шай. гарантиш ки ҳастай ки ришта мебура бародар. ба ҷои намоза карманивиш сиёш, сафедиш, кабутиш, савзиш, сирхиш ҳастай 300 рубли. касе мегира барои намози ҷема рафтан беҳад хубай, дар раҳ намоз мехонед хубай. ҳаматон хоҳиш бародаро комментариҳо дар баъд зангҳо бисёр мешаванд, наметавонем ки ҳамата як гуна ҷавоб бидем. зангҳо боло мешаванд. метавонед ки дар ватсап бинависед. иншоалло ки кӯшиш мекунем тезтарак шумо дар мо ҷавоб бидем. барои ҳамон комментария дар гапои безеб нанависем. иншоалло ки мо кӯшиш мекунем ки ҳамаи шумо дар тезтарак ҷавоб бидем. фи аманиллаҳ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.